салом алейкум, тамошобинони азиз, ҳама каса сӯзен хубен, саломатитон созай. Мо соқу саломат расидем. имрӯз эфир грандиозный мешавад, эфири необычный мешавад. ман ҳамаи шуморо ждат дорум, духтарои хушрӯ, ҳама каса эфир мебиёем, саволу ҷавоб, оиди новичоко, оиди фоидаҳои компания, оиди раҳрӯ омадан ноз, бигем ҳама тарафа ирӯз эфир мешавад. чанд қабл ман ҳамроҳи шумо набудам. имрӯз ман макияж кардам, бигем ҳамаша видео снимат кардам, иншоаллоҳ монтаж карда мепартом. равондум бигем ки вечерний макияж буд, камакиш ҳастай аҳамият наметем. раҳмати калон, алейкум салом ҳаматон да апау харои меҳрубон. Чӣ хелен ҳама каса сӯзен хубен, ки ай куҷо да эфири мо қарор дора. кани бинависен ки да куҷо зиндагӣ мекуна, айноми шаҳротон, ки кадом звания дора, ки да командаи ма кор мекуна. худо ба шукр раҳмат соз, шумо чӣ хелен сӯзен хубен. ма дар шаҳри Новосибирск уже 3 рӯз шид омадагиам. 3 рӯз шид ки омадагиам, уже дар хонаи худам фақат хов фақат хов, ҳеҷ худ маҳшор карда натонистам, мондаи бачидем ё ки ай гаштана бефара шудем. дар хонаи худам худо ба шукр, ҳазорон бор шукр. уҷарам хонаи худам буд, лекин дар иҷа беҳад сахти бад омӯхта шудагием. апаҷон дар Москваен, дар Новосибирскем, Новосибирск да омадем. форматон да гап нест, раҳмат. намазник май намоз ма хондам, гуфтам биами намазникам каси эфир мекунам. подписчикои шумо раҳмат, хуш омаден, саломат бошен. раҳмат, салом алейкум апаҷон, алейкум салом. беҳад қин омадем, тамошобино, беҳад қин омадем. дар Россия ҳеҷ мо нагуфтанд, дар Тоҷикистон, аэропорти Тоҷикистон да азоб кашидем. вақти гузаштан да кунағз гузаштем, вақти дуюм этаж таможни гузаштан да беҳад чанд рейс рӯбарӯ аз система кор накардестай. беҳад талпа, кондитсионер нест, азоб кашидем. хай баъд соз шид, нағз гузаштему, лекин тарбияи мардакои тоҷик да вапше гап нест, признават намекунанд. ягон занака, тим боли занакои кӯдакдор, ҳар як занак хеле шумо медонед, занакои тоҷик ами таваллудкунира нағз мебинанд, 4-5таи кӯдак. бовар кунен айтани уво ма зиқ шидам, кӯдакои ширма, кӯдакои майдаҳак, ҳар як баклашкаи напиткаи да дастшон 1,5 литра, як қирд бихӯранд, 2 қирди дига да замин мерезонанд. ҳама лой ҷазир дурни аэропорт. беҳад бигем ки азоб кашидем. хай соқу саломат омадем, расидем. ҳамиш як давлати калон. салом сайдаҷон, ман аз шаҳри Каменский, Урал мехоҳам кати шумо кор кунам. дар ватсапи ма муроҷиат кунен. рақамҳои ма почти дар ҳамаи видеоҳом ҳастай. бинависен, дар ватсапам муроҷиат кунен, як ҷоя кор мекунем. шумо дар роҳи кора нишон метиҳем. саволотон боша, марҳамат. марҳамат, бинависен. ман имрӯз дар хизмати шумо. аввал қатитон суҳбат мекунам, саволу ҷавоб мекунам. ана баъд насиб иншоаллоҳи раҳмон. так, распаковка мекунем. ирӯз распаковка новинкаҳои компания мешавад. ман наёмада заказ карда будам, дина гирифтам. кай омаден сайдаҷон? 3 рӯз шид омадан ман. 3 рӯз шид омадан ман. салом алейкум. по-русски говоришь нависян. охе амраи ма бар ин трам ами русира намедони, ҳамин хабку бест. по-русски говоришь. худоҷон, апай сайдаҷон, чӣ ҳол дорен? омаден айватанҳо? омадем. беҳад бигем как нада хӯрдем гаштем. кулоб рафтем, норак рафтем, варзоб рафтем, ака ҳисор ҳар рӯз мерафтам. ҳама ҷора гаштем. ресторонро, ҳамаи ресторонои сайёҳ, якасарой 5-6 бор рафтем. ҳама ҷора. дубай, настоящий дубай, Тоҷикистон вообще нет слов. ҳами пул дошта бошӣ жид мекунӣ мегардӣ, надошта бошӣ тамом. ассалому алейкум апаҷон, ман ухе дар Новосибирск рафтед? ҳо, мо дар Новосибирск. салом. чӣ
کار شما در سیکرتی کاری ما در چیست زلیخا سیکرتی کاری ما در چیست امی سوال دا میخواهم جواب بدیم از دوشی برای که بسیار این سوال به حد بسیاره تو چی سیکرت داری جادو میکنی یا که چی کار میکنی نه تماشا بینا سیکرتی کاری ما در عادی بدنی ما های عادی مثلا ما بعضی آدما اگر نیمی پلی ما را داشته باشن ممکن که تماما دیگه خطید گب نزنن سیکرتی کاری ما در عادی بدنی ما کنسلتانت ما ای دیرکترم جدا نمیکنم برای که کاری ما از همه اساس معامله را طلب میکنه هم در کار هم در بیزنس هم در زندگی رم معامله در جای اول میسته باور کنین معامله ای صبر همی сетевой бізнес معناش که کار طریق تلفن سال ای سال میگم که پیشرویش دیسته уже همی عصر تکنیک دیده که تکنیک چه خیلی پیشروی کرد مثلا ما در روسیه هم تاجیکستان که ویدیویزو گاوزه دیستیم همش تکنیک و این همی بیزنسی ما هم که طریق تلفن ای تکنیک که هسته سال ای سال همی сетевой بیزنس پیشرفت دیسته و فراموش نکنین هر سال یک شرکت هوش دیسته هر سال یک کمپانی هوش دیسته فقط سر و سیمه شدن در کار نیست همون کمپانی در شما داخل شوین که علاقه رزولتات نشان دادگی و علاقه پیشروی کردگی کمپانی فبرلیک در توپ 100 MLM بیزنس уже داخل می شود بیزنسی جهانی ده کمپانی هایی که 93 سال 4 سال شید برامدگیان محصولاتشون به یکمش قیمت دسترس کردن نمیتونیم در تاجیکستان وجود نداره اپا و خره مهربانی ما الحمدلله اوژه پلی کار کردگیم که تا مردن ما بسه لیکن شما وقتی قیمت به های خطانه حیف نکنین در کمپانی هایی که تاجیکستان در وجود نداره و محصولات شما دسترس کردن نمیتونین یگانه بیزنسی که شما پیشروی کرده میتونین این همون شرکتی هایی که محصولاتش دسترسه شما همون چیزا خریداری کرده میتونین بینین که شما می محصولات مقصد میرین چه خیلی که نه زینب جان دولت و زینب بگیم روبینوی دیرکتری ما های همتون میدونید در صدوات کار میکنه همی ویدیوی روزی گذشته کدگی شما تماشا کردم راست میگه هر یک سخنش راسته وقتی که میگه می محصولات میره ابیچنی مگازین میخره قیمت میخره بالشوی спасибо گفته میبره میره رحمتی کلان گفته میبره میره کمپانی فبرلیک شما ارزان مثلا محصولاتی که چیزای در کاری شما پاراشوک صابون مثلا کراسوفکی های ما همش ای فبرلیک میلیون تا کراسوفکی دارم لیکن همیره وقتی که مگازین میخری قیمت ای برای چی برای که او مگازین وقتی که کراسوفکی را میخره میوره اگر کراسوفکی 500 روبل بخرشه باید 700 روبل در بالاش مونه این سیستم را ما اوژه انالیز کردم برآمدم 700 روبل در بالاش مونه برای چی برای که وای در 500 روبل کراسوفکی را خرید در بالای وای پلی ارنده مگازین میمونه پلی رهبلیه که خرید آورد وای میمونه با ممکن 100 روبل فایده بینه اینا یه بار خودتون فکر کنید کجایی که از دنیای فسانه продуктовый магазин дом одежда یا که اینمی вся для семьи چیزی که هست شما میرین در مگازین خریداری میکنین شما این فراموش نکنین که و یا این پلی ارنده شونه این ره پلی شونه بعد فایده شونه در بالای او بار میمونن با ما شما خریداری میکنیم ادا فبرلیک شما مثلا اگر در کجایی که رجیستراسیون میشین در شرکت فبرلیک شما ای همون наставниктон برا نمیگیرین همه ما прямо ای فابریکا میگیریم محصولات فبرلیک ما کاتالوگ ما نرخ یک خلای برای تمامی کارگرها این خنیسته که سایده پارتنیوره وایده باید بار ارزان بیاید نه مثلا консультанти که امروز رجیستراسیون شد 50 بال کرد следующий کاتالوگ скидкой که ما میگیریم ای прямой ای کمپانیا همون новичок رنگی ما انمون 26% скидка که خریداری میکنه ما همه محصولاتمون прямо ای فابریکا خریداری میکنیم دست با دست ارنده با ارنده نه прямо ای فابریکا را خودش ای заводи که میبروید در مسکو قرار داره فابریکای فبرلیک کدامی که در مسکو این بعضی آدمام خیلی любопытní کنچکو میشوند улица Никопольская 4
равен заводои компанияро бинен да Москва ҳамаша тамошо кунен чӣ хелай да маҳсулот чӣ хел бироварда мешавад ки шуморо куда уҷа раҳ намитсиян то элитни бигем ки дарагатсияни директор да фабрик нашавӣ намемонанд да фабрика дуромадан ма 4-5 бор рафтагим фабрика аҳамият дода бошен ана аҳамият додагӣ бошен ана чӣ хел мо медроем ба удрон тамоми дасту почаи моро патинкомуна вай кати спирт кати мешуванд баъд одноразови чепчик халат бахил ба модерни компания дуромадагем и то близко мумкин нест беш маҳсулот равем да таво бигем ки ана маҳсулоти фаберлика тозаву качествени истеҳсол мекунанд ва нархаш дастраса яке аз компанияҳое ки беҳад бо шадид пешрафта истай ана ҳамин компанияи фаберлика инами ҳозир дар эфири ма 692 нафар шахсон иштирок доранд 692 нафар мара тамошо доранд ма гап задистам ҳамаи шумо да як савол метим якчанд лаҳза чашмотона пӯшен ва фикр кунен ки шумо ҳамин дунё чӣ мехоҳен чӣ хели зиндагӣ мехоҳен чӣ хел мехоҳен ки зиндагии шумо бурава кадом статус да мехоҳен зиндагии шумо бурава фарзандони шумо дар чӣ ҳол зиндагӣ кунанд просто чашмотона пӯшена и фикр кунен ма барои шумо 1 минут вақт метим чашмотона пӯшен фикр кунен ма смсро ба таги дилам хондан мегирам бармегардем ҳама бигем эфир бармегардем ки чӣ фикр кард бинависен як савол да мехоҳам ҷавоб диҳам хусрав ҳусейнов нависта ки э мардам ами шумо содаен гапи ҳамида гӯш мекунен ба худо қасам дурӯғ мега уже инами одам қасамзада шид инами одама уже худо мезана биге барои чӣ барое ки ман официальни коргари компанияи фаберликам ман официально кор мекунам официально пул мегирам официально налог месупорам ва кори ман дурӯғ мешид ман 4 сол дар ютуб лалала када намегаштам березултат ҳамаш резултат кати ҳамаш ягон каса ай ақл бегона нашида ки як духтари тоҷика биёрана дар Москва дар рӯи саҳна 13 чек тияншаю ин қадар пул ай киҷо ҳай ин қадар давлат ин қадар пешравиҳо ин қадар конференсия ай киҷо ҳай инами одам уже худо мезанаша ба ҳамин гапаш бо як таи дигаш нависае ки чи э мардум чи ами озя тайгаша аиҷа хондум инами ҷаятша хондум ки кадом занаке навистае ки чашмотона пӯшени шӯи мардума бидизен ака мара гуфтесае типа ман шӯи ягон каса дизида бошам ами шӯи тура надизидам шид охи шӯи тура надизидам шид ами шӯи тура ба фикр медизидам тамом шу ягон пасуда нестае ки ура бидизиша баъзе одамо ай бахилишона ай рашкшона хичона қабида наметавонанд лекин ман тамоман хафа нестам барое ки вақте ки дар ҳамон қишлоқам зиндагӣ мекардам зиндагии сахтам доштам мегуфтанд ки ту гӯспан нигоҳ мекунӣ намегуфтанд ки э духтар ту дар ҳамин қишлоқ омадай ту
тами қабыз гуспанда нигоҳ дорӣ, ту дар хизмати шавҳарта ноҳурматӣ мекунад неё, ту дар ҳамин қишлоқ бузу гуспанд нигоҳ мекунӣ, бу мекунӣ барои ҳамин қадр шӯӣ ту зан гирифтай. Ҳамун моменте ки ҳичи надоштум, ҳамун моментам мегуфтанд. ҳамун моментам мегуфтанд. Ҳоле ки худованд маро соҳиби ҳамаи чӣ карда. Алҳамдулилло, ман фахр мекунам ба ин рӯзҳое ки айсар гузарондистам. Анака ба мавзӯъмон бармегардем. Дар зиндагӣ аввал худтонро дӯст дорен. Вақте ки шумо худтонро дӯст намедорен, шуморо ҳеҷ кас дӯст намедорад. Дар зиндагӣ аввал худмонро дӯст медорем. Ман гӯш мекунам, бинавис. ҳайзи ман ҳамин саволда ҷавоб чӣ? смс беҳад бисёрай намебинам. Бинавис ягон чӣ? Кадевнеса, если она, короче, ба ирисӣ гав зана, ман худма дор мекашам, типа ман ирисиро намедониста бошам. Бо ман ирисӣ гав занам, хуча дор намекаша, бо ман гунаҳгор меша. Кадом райони Новосибирскем? Бахшиша ки ман район, ман номери хонама гуфта наметавонам. Секрет. Секрет. Бинавис, ман надидестам смс-та. Охи намебинам ягон чӣ бинавис? Намебироядама. Апай Сайда, ино бахилоҳанд, рост меген. Хай номерои телефонтона гуфта наметонен. Як бори дигар тоза эълон мекунам, тамошобинони азиз. Эфирои ман, видеоҳои ман танҳо барои занҳоаст. Мардҳое ки дар эфири мо қарор доранда видеоҳои мо медироянд, ман ӯро ба мардакам ҳисоб намекунам, барое ки мардаки ҳақиқӣ зани бегонаро тамошо намекунад. Мардаки ҳақиқӣ мобайни занакон намедирояд, кори хуча мекунад. Мардҳое ки дар ҳамин эфир баъзе вақто медироянд, менависен, значит шумо мардак нестен, занак феълен. худо мардактон кадай, мутаассифона феъли занакӣ дорен. Барои худтона иваз кунен. Эфири мо танҳо барои занакоай ва видеоҳои марам танҳо барои занакоай. Ман дар болои каналам калон наистагим ки эфири ма танҳо барои занҳост. Мардакода иҷа ягон гап хабар, ягон чӣ нест. Так. Чӣ наистай? наистай кем тия хона дорӣ, фақат хоната мегӣ. Охи мардако 20-30 сол шуда Россия кор мекунад, зану кӯдаки худшона хӯронда пӯшонда наметавонанд. Ҳозир 80% мардако заношона кор бировардагианд. Зану фарзанди худшона хӯронда пӯшонда наметавонанд. Нусрат Ҳусейнов асабонӣ наша. ҳақиқат талхай. Ман ба ин ними занаким дар 30 солагим 2 хонаву 2 мошин харидам. 2 хонаву 2 мошин. Алҳамдулилло мекунам, имрӯз бага сеюм хонама мехарам. худо чанд солаи? Дар ҳамин чанд солагӣ чӣ муваффақият дар зиндагӣ овардагӣ? Конечно мегум, бесконечно мегум. Барое ки азоб кашидам, меҳнат кардам, хона харидам, айпули Фаберлик харидам, кор кардам, харидам. Баъд тра аламат мекунам, медироӣ дар байни занакон навистан мегирӣ. Изо намекашӣ. Ба фикрам ту мард
да мардак монандам нести. Конечно мегум. Ман худам лично мешнасум мардакое ки 30 сол шида Россия зиндагӣ мекунанд, зану кӯдаки хучуна хӯронда пӯшонда наметунанд. Дустум пул кор мекунанд, талхашон мекафад, аз зану фарзандшон расход кунанд, мераванд маишат мекунанд. кафе ба кафе мегарданд, фикри зану кӯдакошона таомад намекунанд. Бо мешнасум занҳое ки 10 сол 15 сол шид Тоҷикистона дидагӣ нестанд. бовар мекунӣ? Тоҷикистона дидагӣ нестанд. баъзе зана ки ина бинависен. Ман медонам зане ки 15 сол шид Тоҷикистон рафтагӣ неста. Айрӯи кам шароитӣ, айрӯи ки шавҳараш нигоҳаш намекунад, азоб мекашад, пол мешавад, кӯдакоша мехононад, пол мешакад. дами бигем ки ана магазино полшакака кӯдакоша мехӯронад, мепӯшонад. шавҳараш хос як вақто стройка кор мекунад, яхе вақто такси кор мекунад, не ки пулша да оилаш расход намекунад. аммо 1000 сум 2000 суме ки даму як рӯз биёвад, да худаш расход мекунад. ҳастанд баъзе мардакое ки и занакоанд, и қадар занакои мусулмонанд ки преданӣ бигем барои шавҳарошон, чӣ қадар хизмати шавҳаранд. бовар кунед, баъзе мардако дилшон намешавад ки продуктаи хонашона бихаранд. ман ин чиза ба чашми худам дидагиам. дилшон намешавад. ба ай киҷо баракати зиндагӣ, ба ай киҷо пешравӣ, таомад намешавад. вақте ки оилата дӯст доштӣ, фарзандаки дӯст доштӣ, худованд тра дӯст медорад. худованд ами мардако шумо аввал маънои никоҳа ёд гирен, баъзан гирен. маънои никоҳ зана хӯрондан, пӯшондан, ай ҳар чиз эмин доштан, нигоҳубин кардан. маънои никоҳ ана ҳамин чиз. мутаассифона мардакои мо хиёл мекунанд ки ами як шатат мезананд, ба як коса авқотат метиҳанд. ранги раб нигоҳ мекунад, как будто ту чизи собствени ҳамуи чӣ коре бифораш мекунад, бифораш мезаната, маибут мекунад, сарта мешкана, рута фингал мекунад. бовар кунед. барои ҳамин қадр ман бисёр зиндагиёро дидагим, беҳад бисёр шоҳиди бисёр зиндагиҳо шудагиам. так шоҳиди бисёр зиндагиҳо шудагиам. барои ҳамин қадр уже дар ҳамин 32 солагим ҳама чиза бигем дидам, биромадам. ягона роҳи коре ки ман дар зиндагии худам ёфтам, айнами сетевой бизнес, кор тариқи телефон. ман дар як ҷангал зиндагӣ мекардам. бигем ки дар як ҷангал зиндагӣ мекардам, директори Фаберлик шудам. баъзе занҳое ки ҳастанд, занҳое ки дар зиндагӣ азоб кашидагӣ нестанд, тамоман фақат хурда гаштагианд. баъд мехоҳанд ки кор кунанд, ки мефурашонанд ки ранги ма пул дошта бошанд. баъд менависанд, кора мефаҳмонамшона, баъд мегӯянд ки не, ин кор барои ман набудай. намешавад ки команда насозӣ, просто харид кунӣ, ойлик бигирӣ. ин кор конечно барои шумо нест. ин кор барои одамое ҳаст ки сабру тоқат доранд, азоби зиндагиро дидагианд, кор мекунанд. барои ҳамин қадр на танҳо мардҳо ҳастанд, занҳое ки фақат хурда гаштагианд, айшоти шавҳарошон, айшоти падару модарошон, тоқати ҳичира надоранд, тоқати зиндагии худшон надоранд, айкиҷо дар Фаберлик кор мекунанд. так давом метиҳем. хусрав ба фикрам ответоша гирифт. так шахсе ки хоҳ Фаберлик бошад, хоҳ кадом коре ки набошад, ту ҳамун кор медроиву ҳам ба худат боварӣ надорӣ, ҳам ба ҳамун кор. беҳад саволҳое ки ами охири вақто омада метиҳанд. апа мешавад ки яки ман айдаш набурам, ба чӣ мешавад? апа ту рост мегӣ дар ҳақиқат аминҷа пул кор мекунанд? вақте ки шумо ай худтоно ай ҳамин бизнеси, ай ҳамин ширкат боварӣ надорен, шумо хотиртона ҷамъ кунен, шумо кор карда наметонен. одамизод бояд боварӣ дошта бошад. мо худованда намебинем ку, правилно? не ки мо боварӣ дорем ки худованд ҳаст, намоз мехонем, мо боварӣ дорем ки худованд ҳаст. ҳамин ширкатам иншоаллоҳ мешавад. телефона намефаҳмам, вақт надорам, пул надорам, ин ҳамаш баҳона.
چی گفته بودم گفت مایدم برو مدامی تلفن مرا اتلیکت میکنه. так боварӣ доштан боварӣ дар ҷои аввал меиста. боварӣ ба худ якм. агар вес ҷаҳон бигӯяд ки сайда не всё ту наметонӣ, ман метонам, иншоаллоҳ худованд маро халқ кадай, ақлам додай, ман иншоаллоҳ метонам. боварӣ аввал ба худ, баъд ба коре ки шумо медироед, ба ширкати Faberlic. масалан агар шумо Faberlic дуромадиста бошед, боварӣ ба ҳамӣ. ман ҳозира духтарои ки кор мекунанд намедонам, ман дар ҳами маркетинг план вообще интересни буда, кадом званияда чанд миллион мегирӣ. фақат звания мебиромадам, ҳами звания гирифтам то партнёрия рафтам, уже мебинам ойликам миллион шудай. бовар мекунед, ҳами хел разгом кати рафтам да, нагуфтам ки ман бефара шидам, ирӯз дам мегирам, ирӯз одих мекунам, кор намекунам. ин авози ман 3 рӯз шуд омадаги ман коргар надорам дар хонам. коргар доштам пеш, постоянно дар хонам коргар буд. овқот тозагӣ ҳамаро мекард. имрӯз ман ният кардам ки эфир мекунам. саҳар қати хестам, хом шурбо кардам, кӯдакомда чой тайёр кардам, ҳама ҷора порядка кардам, то ҳатто либосоам шуштум дар стиральни. баъд уже айқафои видео ина бо то бегаҳ кор мекунам. вообще вақти зиёдӣ надорам. бовар мекунед, тамоман фикри як каса кунам, видео як каса дорем тамошо кунам, обсуждат кунам, не. ҳамин одаме ки дар ҳақиқат корша дӯст медора, ай таҳти дил пешравӣ мешавад. так дар Тоҷикистон конференсияе ки мо гузарондем, аллакай беҳад духтарои бисёр миннатдорӣ кардестиянд ки баъди конференсия уже командаҳошон калон шуд, уже духтарако кор кардестиянд. ва барои ман медонен як лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда буд ки шахсоне ки ман 2 сол қатиёшон кор мекардам, мисол на Парвина Икромова, рубинови директори командаи ман, ҳай ойликаш 200 000 зиёдай. якум бор дидем. вақте ки мебинӣ бовар кунед, меҳр дар чашмай. ранги тӯй барин дар Якасарой мо ҷо гирифта будем. ҳама каса духтаро байни ҳамдигармон хӯрдем, шиштем, гап задем, рақсу бозӣ кардем. кабинаҳои калон калонро медонед, Якасарой да кабинаҳо ай 30 нафар зиёдай 2 тамо гирифтагӣ будем. ай 70 та директор зиёд буд дар ресторани Якасарой. анами 2 та кабина дар як ҷоя, ҳама хел лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда. бовар кунед, баъзе дугонаҳо, якта дугона дорам, мега ки Сайда, ту иққа меҳнат кардӣ, конференсия калон гузарондӣ, ту бояд ягон шаҳр равӣ дам гирӣ. ман дама бовар кунед дар ҳамаи Тоҷикистон гирифтам. дама дар Тоҷикистон гирифтам, куҷое хостам рафтам. як савол да мехоҳам ҷавоб диҳам. апаҷон навистай, так Ханс Петер Охман чумчи, короче ном фамилияш. апаҷон, Faberlic дуруғай ранги муҳра бизнесай, фанду фиребу дуруғай дилам ба ту месӯзаки тура пага ай пушти амихелӣ чи гумроҳ кадести ту Faberlic долга намера ранги муҳра бизнесай. рости гап ман муҳрара намедонам, чай муҳра бизнеса намедонам. солое ки ам муҳра бизнес шудагӣ буд, мо мумкин синфи 2-3 будем да. анака апаи хоҳарӣ бо диққат гӯш кун. компанияи Faberlic и интернет магазинай. чӣ хеле ки ҳозира одамое ки дар хонашон бор меоранд, тариқи телефон мефурӯшанд, и интернет магазинай. бо мегум фабрика российская компания ҳай. дар Москва улица Некополская 4 қарор дорад. фабрикаш ман худам 5 бор рафтагим, видеоҳош ҳастай. кори мо қонунияй. мо қонунӣ кор мекунем. ай рӯи паспорт регистратсия мешавем, ай рӯи паспорт компания бигем плани кории худша дора, ай рӯи плани кориш мо кор мекунем, ойлик мегирем. ай ойлики гирифтагимон мо налоги давлат месупорем, документални корай. барои ҳамиқа худат мумкин дар ягон ҷо ҳамихелӣ қиморбозӣ кардагӣ, бой додагӣ, фикр мекунӣ ки ҳама кори рӯи дунё ҳамихелайда. вақте ки одам ягон бизнес мекуна,
бисёр занҳои мо ҳастанда бор мезананд, ягон каса қатишон намегиранд, хичон тоқа ки ами фоидаро ҳамаша худам бигирам ва ҳичи нагира, хичон тоқа бизнес мекунанд ва хичон тоқа банкрот мешаванд. ҳамихели ҳолатда ба одамизод фикр мекунад ки тамоми бизнеси рӯи ҷаҳонӣ дурӯғай. Ҳамин фикра мекунад. Ман ҳар як суханамда ҷавоб медиҳам. рӯзи гузашта ман 220 000 налог споридам. Налоге ки ман меспорам, ман бизнесмени Россия ба шумор мерам. Налоге ки ман меспорам, ай налоги ман пенсионеро, шахсое ки пособия мегирад ҳаваёда тақсим мешавад. Бо масалан дар оянда ман пенсия ки биромадам, ман аи налогҳои додагим бо пенсияи ман нағз мешавад. барои ҳамин кори мо қонуну қоидавия. ӯ муҳрае гуфтеси ки бекон беҷову макон бидай. мақсад мардума фиреб кардагиян. ростига мегум ки мо дар он момент майда будем, маълумоти пурра надорам. лекин компанияи Faberlic 27 сол мешавад, не моҳи ноябрда 27 солагиша қайд мегиранд. ман уже билет махаридагиям. 27 сол шид ки дар рӯи ҷаҳон кору фаъолият дорад. бо шаҳрҳои Беларусия, Турция, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон дар 15 сол шид Faberlic кор мекунад. Так, Азарбайҷон, Армения, Ҳиндустон, Мексика, тамоми давлатҳо кати инами давлатҳои номбар кардагим кати ҳамкорӣ дорад. ҳамин давлатҳо дан Faberlic ҳаст. Faberlic ки ман ҳозир дар Россия кор мекунам уже 27 сол шуд. дар Тоҷикистон 15 сол шуд ки одамо кор мекунанд. барои шахсоне ки барои пешравии ман бахилӣ мекунанд, дар компания боварӣ надоранд, ман як айдаст ман ҳичи намебиёям. айма фаҳмонданай, фаҳмиден ба фоидатон, нафаҳмиден айдаст ман мегум ки ҳичи намебиёяй. и психикаи шумоя, и ақли шумоя, и фикри шумоя. ман шуморо иваз карда наметавонам. дар командаи ман алҳамдулилло уже зиёда аз 100 директорае ки ҳамашон документ кардагиян, пул мегиранд. бисёриш хона хардагиян, бисёриш мошин хардагиян, бисёриш хонашона ремонт карданд, бисёриш техникаҳои нав хардагиян хонашонда, бисёриш уже зиндагиёшона дигаргун кардагиян. Давлатова Зайнаб, Рубинови директор, ай пули Faberlic хона харид. Икромова Парвина як гала навигариё кард, ба наздикӣ диплом гирифт. диплом хон тамом кард, и студентка буд, и бигем дар Faberlic хон тамом кард. Так, апай моҳираи худам национальный директорай ай Faberlic дар Россия хона харид, мошин харид, дар Тоҷикистон хонау дари заминакӣ дошт, ремонт кард, буд як хонаи 2 этажа бардошт. ҳамаш ай пули Faberlic. Так, бо киай Бердиева Гулру, ай пули Faberlic, бачаш автокатастрофа дар ғалтидагӣ буд, мошин задагӣ будакша. полни бачаша лечения кард, бачаш аллакай раҳ мегардад. Шаҳбачаш аллакай раҳ мегардад. Так, бо ма кира медонам айми командам. Дахраки Адолат ҳаст дар командаи ма ки аллакай бигем ки ваям бачаша леченияшда их ваям хона харид. Шоева Рухшона, серебряный директор, ба наздикӣ дар Тоҷикистон 55,58 000 сомон пулоша ай Faberlic гирифт, мошини фасон харидам. Так, Самадова Тахмина рӯзи гузашта пулоша гирифт 38 000 чанқа сомон ай пули Faberlic гирифта пулоша. орзуи мошин дошт, спокойно пули мошин мешавад. Так, бо киай Раҳматуллоева Муянсар, кухни гарнитур, як гала техника, беҳад навигариҳои калон кардагия дар хонаш. келин ва пешеруша нишон наметия, ягом ҷо намеравад, тариқи телефон ҳамроҳи мо кор мекунад. 1000 намуд роҳш ҳастай, не обязательно шумо ранги махтуна нишон тиҳед. мешавад ки хутуна нишон надодаам, шумо кортона пеш баред. так, оиз бо ма мегум ки ай да команда апай Гулдаста, золотои директори Faberlic, ям як гала навигариё кардагия дар зиндагиш пул мегиранд. шахсое ки уже пул мегиранд ай Faberlic, ма ҳаваёра шумо да гуфтестам. так, бо ки ай миллионерои компанияи Faberlic бигем ай командаи ма Маъмура, уже ранги ма ай 3 сол зиёд шид дар Faberlic кор мекуна. иям кухни гарнитур гирифт, як гала навигарӣ кардагия дар зиндагиш. беҳад бисёранд директорҳое ки ман мешиносам, медонам, уже мо чиқа гаштем, хурдем, шиштем, хестем,
ҳамашон дар зиндагишон ширинмоҳ да командаи ма кор мекунад. Серебряный директори Фаберлика хона харидестиянд, уже ирӯзпага пули хонашон тайёр мешавад. Ай пули компанияи Фаберлик бовар мекунед. ҳамаи ҳамин духтаракое ки ман номбар кардам аллакай дар Фаберлик пул мегиранд, пул кор мекунанд. Мариана Умарова наомад конференсиятон. Мариана Умарова да ҳаҷ буд ку мо конференсия кардем. Да ҳаҷ буд. Вай гуфт ки ма ай ҳаҷ биём ба конференсиятон, амонен ки уже мо вай кардагӣ будем, эълон кардагӣ будем, баъд иваз накардем. ҳаҷи фарзӣ рафтагӣ буд Мариана Умарова. салом алейкум. Алейкум салом. Бо саволотон боша, марҳамат. Молодец Сайдаҷон, ба пешравиётон раҳмат. Барори кор саломат бошен. Апай Муҳаррама чи? Апай Муҳаррамарам ба наздики Муҳаррама вай документари немо Мариямҷоныш мегем, ба наздики пулошам вай гирифта, пули калон гирифт. Дар шаҳри Пенза чи кушоенкор. Да и кори мо тариқи телефонай. Апау хоҳаро, шумо да Пенза қарор доред, да Тюмен қарор доред, да Оренбург қарор доред, да фарқ надора Екатеринбург қарор доред. И кор тариқи телефонай Фаберлик да Пензарам ҳастай. дар ҳаққи ғарибо дуо кунен. Худованд ҳамаи ғариборо нигаҳбон шава. Лекин як гапи дига мехоҳам гап занам. ҳами баъзе занҳо менависанд ки Саида ма дар ғарибиам, ё ки на дар ҳаққи ғарибо дуо кунен, мо ғарибем. Ами хеле да бовар кунен, ма намедонам дигарора. Ма чем Тоҷикистон ватанай мекаша, хун мекаша, лекин ма дар ҳами Россия ма вобше ғариб ҳис намекунам. Тамоман хона ҳаст, хона дорам, мошин ҳаст, фарзандо да пешам, хурду хӯрок айрӯи миллион зиндагӣ, айрӯи миллион кори ма тариқи телефон, лекин ма дар Россия зиндагӣ мекунам. ҳами чизда ма бовар надорам. ҳами замин ҳамаш ай худовандай. барои ҳамиқа одамое ки дар ғарибен ҳамия фаромӯш накунен ки худованд дар дили мо ҳастай. Тамоман нагем ки ма танҳоюм, ма зиқам, кори ма барор намегирад. ҳамаш худованд ҳамавақт дар дили моай. намоз хонен, дуо кунен, ҳамаш мешавад, ҳамаш. худоҷон мо ҳам муваффақ шавем. дар даромадан дуогӯ бошен. Так духтаракое ки нав регистратсия шудаген дар командаи мо, вообще дар Фаберлик нав регистратсия шудаген, ҳар як обучениеро гӯш кунен. Обучение ки ай директор мешава, ҳар як обучениеро гӯш кунен. Савол ҷавоб кунен. чӣ қадар кунҷков шавен, чанд қадаре ки шумо ай таҳти дил савол метиҳен, ай таҳти дил кора ёд мегирен, ҳамун қадар шумо мигем ки пешрафта мешавен. Шахсонет ки 1 сол 2 сол шуд кор мекунен, ягон пешравӣ кардагӣ нестен. айби худтонай, на айби наставниктонай, на айби кортонай, айби худтонай. баъзе одамое ки менависанд ки мо 2 сол 3 сол ё ки 4 сол пеш дар Фаберлик кор мекардем, ягон фоида надидем. шумо да апау харое ки 3-4 сол пеш регистратсия шудагии Фаберлик да шумо да роҳи корро нишон додагӣ нестанд. шумо ваёи хеле кардагианда, шахсе ки ваёро регистратсия кардагия, маҳсулота худаш арзон гирифтагия, да қимат додагия ки маҳ бо барти да болош пулмо фурӯш. ихали нестай. Кори мо ихали нест ки яказ да яказ бор бигираву ӯ фурӯша. Не, никогда. Хариду фурӯш нестай. Основной кор команда сохтанай. роҳи командасозӣ, чӣ гуна команда қати кор кардан, нозукиҳои кор, преимуществои компания, ҳамаи ира мо группаи кори мо да шумо да меомӯзонем. барои ҳамиқа мумкин ҳамон одаме ки шумо регистратсия кард худаш бечора роҳи корро намедонед, шумо да чия ёд медод. бинависен дар WhatsApp 2-3 сол 4 сол пеш боша шуморо компания удалил кардагия, ман шуморо айнол бе пул кора меомӯзонам, бе ягон пул, бе ягон харид кардан дар аввал кора меомӯзонам. тона ёд ки гирифтем ба кора сар мекунем.
50 балл накни намешава гуфтаги ай не. ҳар як кор условияи худша дорад. Масалан повурӣ мери бояд ки пухту паст кунӣ, бояд авқотҳои ҳам биё бача авқотҳои хушрӯпазӣ, авқотота насӯзонӣ, бояд ки авқотҳои ту клиентҳо даволни бошанд. Правилно? ҳамин условияи компанияи Faberlic-ам то 50 балл накунӣ, то оилӣ гирифта наметонӣ. Ҳамаи кор условия дорад. 90% тоҷико кредит гирифтагиянд хона, мошин. Условияш процентша спориданай. Споридестиян. Чӣ кор кунанд? Як квартира 30-40 ҳазор рублай. Бегона датсияна хучоншинан тамошо карданд. ҳамун 30-40 ҳазора кредит гирифтагиянд хона зато ай хучон мешавад. Кредит ҳаромай, намечи ҳаромай, условия ҳаромай, намечи ҳаромай. ҳамун одаме ки ҳаром мега биёя ҳамун буга ку ки айрӯи ҳамун агар зиндагӣ кунаву чиста агар бугӯ ки нема ҳеҷ ко намекунам, тамом худованд гуфтагӣ нест ки фақат рӯзаву бигӣ намоз бихон дар ҷои намоз гишнагӣ дабумур кор накун. ҳамашон медонанд процент ҳаромай, ҳаромай. Неким 90% одамо процент меспоранд. Кори мо алҳамдулиллоҳ ҳалолай, продуксияш ҳалолай. Условия тамоми кори рӯи ҷаҳон дора. Условия уборщицагӣ бояд полоя тоза када хушрӯ када шӯӣ. Правильно? Пол чиркин бошад додут мезананд ки чуа тоза нашуштӣ, олик намегирӣ. Интернет магазин меган сайдаи қа бисёр гав зад. Faberlic ҳалолай 100%. Фараҳнос боб кадине ки кадом робияи моли падараш қати моли падари ма тақсим кадагӣ нестай, да ҳамиҷа ҳақорат када шиштай. ҳар як сухане ки мегӯен, ҳар як сухане ки аз забонтон мебурорен, ия фаромӯш накунен ки вақте ки шумо ҳамин сухана мегӯен, вақте ки шумо ҳамин сухана мегӯен, ҳамун лаҳза фикр кунен ки шояд ҳамин охирон сухани шумои шумо мембарен. Охирон сухани шумо ҳақорат. Ҳамин як ҷуруст меояд. Так. робия фикр кард ки ҳамаи подписчикое ки маро тамошо доранд навистесиян ҳама душманои ман, барои ҳамин қам хеле гапҳо навистай. Робия хато мекунӣ. Ман на дар хонаи туям, на нони дастархони тура хӯрдам, на айшоти ту зиндагӣ дорам. Барои ҳамин қам чизе мегӣ худованд ҳаст, ман тура ба худо меспорам. Гапҳои гуфтагӣ дар сари худат. айрӯзе ки навистай Фархунда Боева, айрӯзе ки падару акам вафот кард, ягон чиза орзу намекунам. Хай ҳамин халай ҳамамон мурандаем. Хелтона ки сайда абадияй, ҳамамон мурандаем. Ҳамаи мо айми дунё мегзарем. Не ки мо бояд коре кунем ки баъди мо як чизе боша ки раҳмат ба падари Сайда, раҳмат ба Сайда ки ҳамин кора кард. Мо дар ин дунё барои рӯзи охиратмона обод кардан зиндагӣ мекунем. ин кори ма эфир кардан, оиди кор фаҳмондан, бизнес ма калон кардан, мустаҳкам кардан, аи чиз ма пул кор мекунам. Аи чиз ма пул кор мекунам, ба пули кор кардагим ҳам зиндагима пеш мебарам, ҳам хайр мекунам, ҳам ягон садақаи ҷория мекунам. Дар Тоҷикистон бигем ки раҳи адира соз кардам, ин садақаи ҷория мешава барои ман. Ай пули Faberlic. мақсад ин хизматое ки яка дар модарам ман мекунам, иё ҳисоб намешаванд, барое ки дар модар хайр намешава. Вазифаи ҳар як фарзанда хизмати модарша кардан. Лекин ма наздиконе дорам ки хайр кардагим, садақа кардагим, ҳамаш барои рӯзи охират. Баъд як наздики мо мемора, мо рӯҳафтода мешавем ҳо, лекин чем ай рӯҳафтода шудана ба фикри ман. намоз хонен, қуръон хонен, дар ҳақшон дуо кунен, ай ҳама чизи хуб ҳамияй. Кор кунен, дар ҳақшон хайр кунен, дар ҳақшон ягон садақа кунен, ба номшон ягон чиз кушоен, пул кор кунен, ба номшон ягон колодец кушоен, ба номшон ягон сағирахонаода хайр кунен. Ҳамаш хайри ҷони падару акатон мешавад. Чем аз оне ки рӯҳафтода мешавед, дар ин ҳолат шумо хурсанд мешавед. ҷун внучики, супчик будешь? Вкусный супчик.
Идем, я тебя покормлю. Хорошо? Я хочу кофе. Идем, я тебе сделаю. ما دخترم ده خلوپیا میگه خلوپیا تیار میکنم یکی من قطعی شما گپ زدن میگیرم. Идем, Асалджан. На меня смотри. دختری مالا خمسا گازی دایوغی خسلواکی مالا. هم قهوه گرمه شما ده چند گرادوسه ما ده به حد هوا گرمه. یک تا دیرکتری کماندمون ما ده طبق آورد ما طبق آوردم تماشا بینا. طبق آوردک ما طبق قدیم آوردم. خیلی اینجا اولی دو تا جانم زن میگیره اینجا توی پویای. فتم خیلی قرطوای شکروای میکنیم برای زنکو. خلوپیا или супчик, Фатима? Давай я тебя покормлю. Я от хлопья не откажусь. Чего мы шурбой вкусный кадам? Не ходи? Кати лепешкой вкусный Таджикистан. А? Не ходи тра. Вот такой можно. Какой? Не колча вот этот. Не ухи, хам маяк денёк колча вардам там чтобы ну я сумка колча вардам. Я сумка. Я хочу тот. Ози. А мне хлопья. خریدن در کارتون вечером برین میگویه میریم اینجا من برای تو میخرم. محمد مصطفی بردارم توقع. توقع بردارم. Да. من ایروز تماشابینا شوربا کردم. شما نشانتیم. شوربای با مزه کردم. من بالگارسکی هم خیلی زنده انداختم برای که کودکای من نمیخورن مزهش برویه بسای. Мам, я не буду уже. با مزه تیولی хотя попробуй. Кофе. Очень вкусный. Я тебе этот болгарский не положу. Коса чай фаберликай. Мам, она горячей будет. И себе дома кушал берем. Кошка май фаберликай. Бью. С косточками. Нет. Вот, Мне сказали, что без косточек. вот косточки. Мухаммад и лимон. Что это я? Одна хурдиша. Я буду пописать. Шира едем бромадай. Шира едем бромадай. Шир джуш омадай. А мне показали, что некрасивый запах идет нам, но вкусный сейчас запах. Я зеленый буду. Зелен андус. А? Андус же. Еще. Сейчас я тебе ключа дам. Зеленый всегда вкусный. نه تماشابینا من یک گلا کلچه آوردم. Подруга. ای Таджикистан я сумкой ما я багажом полный кلچه был. Кто понимает русский, это ей подруга дала. Подруга var خالاش. خالای مایرش داد. شیر جوشی بچه. Надо хлопья покупать. Чтобы кайфовать. Tamam дай хлопья. Фатима хлопья мне. Хотя бы хватит на... Я здесь висит. Я здесь. Фатима хлопья закончился. Вечером купим, хорошо? Ты это покушай. Ладно? Бью. Окей. Оза. В зале я работаю в зале. Садись. Мухаммад шурба бардору. Мухаммед, я точно говорю, это вкусно. Бардору. Мухаммед, да он вкусный.
جون اما یک کومچه там телевизор есть, мам. Мы починили. Нет, я починила. Это Мухаммад. رحمتی کلان تماشابینا برای سخنه بهترین تان. Мам, можно в комнате поем? Не, зачем? Ауқота да кухни мехран. Чё ты в комнате будешь есть? Распаковка мекнем. این خانه در کاندیشنر موندگیم به حد هوای گرمه به حدی بد так телефонама да штатив монам یا چی دیگر ما اول داشتم اول یا چی را نشوندیم моим чеком пополнения тамошобино инай хали грамота ай якасарой ай баромади да чорабини наставницам гирифтам так раджабова саида харизматичному лидеру, способному зажечь коллектив личным, авторским и собственным примером, за блестящие организаторские способности и достижения высоких результатов работы командой. Соли 2024. در کمپانی فابرلیک تماشابینو دو تا پارتنیورای یا دخترکای قطعی شوش کار میکنن انا کن و میگن شما به حد دوستش میدارم چقدر ویدیوهای خوش رو میکنن تماشا میکنم یکم وای پارتنیور شده و 10 سال شده فابرلیک کار میکنن بعد 4 سالی کاریش پارتنیوری فابرلیک شده دومی شخصی که در تمام جهانی فابرلیک پارتنیور شده مایم این ایرم ای طرف نستانیتم گرفتم میلیونر سعیده رجبووا در تمام جهان فابرلیک ما در یکم جایم تماشابینا так что زنهای عزیز چه ما این قگپای بزیب نیستندش مرا ملدس گوید مرا ملدس گوین که زنی تاجیک ای تاجیکستان در تمام جهان фаберлик яким جا гирифтам. Первое место по итогам 6-го сезона по рейтингу по максимальной открытые звания по маркетингу планы Сайда Раджабова. Яким جا گرفتم ما در яким جا دیم ده انا کن و بود برای همین ما یک قدر کنین ما یک کمپانی قدر میکنه تاجیکای خمونه تیمبولی نخو زنک هرچی بگه еще это не все, потому что биновали и дарам, как хальдан дар Корей. Сертификат Раджабовой Саиды в том, что она закончила базовый курс по макияжу от Ланиши. Мада в салоне Ланиша макияж дромадам, тарзи макияж каданам ёд гирифтам имрӯз якумин видео баҳри шумо вечерное макияж кадам до и после вся процесс чихе макияж кадан дар кор видеора монтаж кадам мондан дар кор тамом инаи сертификат и Ланиша хича полностью макияжа ёд гирифтам. بعد مادا اینمی سریا بگم چقدر محقول بود دایرسی ما نیفتم ما ای تاجیکستان سپیچکا براسلت گوشپورشا کامپلکت خریدم نه خیلی تانگچه ایکو اینای گوشپورشا یا تیلوهان ناو распаковкаш кадам так اینای براسلت چای нежный برای خانه دا پوشیدن браслеташ и на цепочкаш.
7000 сомону 100 рубл 100 сомон 7100 анами қапул гирифтум ма ира. Так, распаковка мекунем. Дами момент каталоги 11 рафтесай дафа бирлик. Ина каталоги 11 рафтесай. Так. И первый шаги духтаракое ки ами каталоги 11 дафа бирлик регистрация мешаванд да каталоги 12 падаркашона мус паста мегиран и средствои посудошвак. Мус паста чия ма шумо да мефаҳмонам. Инами средство барои посудошӯяй ҳами хе удобнияй и бовар мекунед ови хунукдам пенаш ҳами хе калонай ҳам посудара идеалин блескати мешава ҳам дастои кафидагира соз мекунад. Бовар мекунед. Ма заказ кардам сетаи дига ай мус паста. Мус паста доғҳое ки дар вана пайдо мешавад, доғҳое ки дар стекляни посудаҳо, дрини умвални, крайник, ана ҳаваёра идеални тоза мекунад и блеск мебахшад. Аҷоиботай. Ира обязательно гирен. Оз ма шумо да нишон метиҳам. Вапше бу надора. Тамоман ягон бу надора. Видиш инам халияй губка кати мегирен мешакен. Небольшое количество пасты нанесем на влажную губку, протрем заграждение поверхности, смыть остатки пасты чистой водой. Холоса губкай таркати мегирен и қагаи мегирен ҷои чиркина мешакен баъд овкати мешувен овгардон мекунен аҷоибот так тӯзаш мекунад. Так аиам сета гирифтам. Ма артикули посудашӯака мегум 319. артикули мус пастара мегумам шумода 333. баъд ичи боша ман новинкаҳоро заказ кардам. И ба фикрам кремай подтягивающий крем для век. Подтягивающий крем для век. Креме ки барои инами маршинаи таи чашма мекаша бигем ҳавор мекуна. Нигоҳ кунем 5 фоида мерасондай. Якум стимулирует выработку коллагена. Коллагена медонед, на? Ҳар як кожаи мо коллаген дорад. Разглаживает морщин. Морщинора ҳавор мекуна. Активирует клеточные обновления. Клеткаҳое ки безебан вайшон мекунад. Витаминшон мебахшад. Повышает тургор кожи. Кожара мягкий хушрӯ мекунад. Даёт лифтинг эффект. Види беҳтарин метиҳад. Новинкаҳай. Артикул 67-80. ҳозир када мебинем. Инам хали будай. Ина. Када бинам. Ина. Буш нежный, свежий. Ина ми хулоса. Так. Витамин D3. Витамин D3 масляный раствор. Барои кӯдакои I0. I0 Фотима да метиҳем иншолло. Дар Россия витаминш камай, аи обязательно Фотима да метиҳем. Артикулуш 158-83 барои одамои калон буд, барои кӯдакон набуд. Детский витамин D3. Витамин D3 ра медонед, на? Витамин D3 и витамини офтобай. Барои шахсоне ки офтоб намерасашуна, кӯдакое ки нав таваллуд шудагиян, офтоб намерасашуна, берун кам мебуроришуна, обязательно аи додан дар кор. Витамини офтоб нараса, кӯдак рахид мешава, калаш афзоиш меёва, танаш афзоиш намеёва. Кӯдака мӯи сараш мереза. афзоишёвӣ кӯдак безеб мешава, кӯдак хароб лоғар мешава. Витамини D3 офтоб беҳад роли калона бозӣ мекунад. Баъд витамини крем для рук. Ҳар намуд фруктов бияй. Кадоми хонаи ман биёяд крем для рук падаркаш мекунам. Артикулуш 111. Крем для рук чанд намуд гирифтам инаҳа. Муҳаммадҷон дари мара пуш бачаҷон. Так, ҳозир ман иёра як пара мемонумо.
распаковкаи аҷоиботи дигари ра мекунем. ирӯз ман мерам оли хлеб мехарам, ира бо отдельно видео мекунам. Муҳаммад ҷон, Муҳаммад, закрой мой дверь. Дверь закройте, пожалуйста. А можно посмотреть? Это тостер. На тостер хочу посмотреть. Посмотри. Тостер. И тамошобино тостерай ман аи надоштум барои шахсоне ки хлеба хрустяши ба мазза мекунаку анаве барои хлеб метунен ки кӯдакотонда чӣ кунен бутерброд ба хлеб дар тостер истифода бурда и китобчашай инструкцияш бигем тарзи истифода бариш не ки хел мекунем ягон ҷои мушкилӣ надора. Инам хе упаковка да омадагиай надёжный буй мекунем. Тостер. Я хочу хлеб уже Оли приготовить. бегах брем прогулка хлеб бихарем. Зарядка. Какая зарядка? Что-то не несешь. Почти. Броя бачамака, пожалуйста, идите, мне не мешайте. Мустафа шурбота хурди до конца. Бежим. Я съел морковку. До конца. Я до конца. Майли, бра, пуш дара не мешайте, пожалуйста. Бра. Я хочу гулять. Ози мерем. Сейчас я эфир закончу, гулять пойдем. Разведкаш стандартный, дорози хушрува иджа бастагиай. Хулоса дырынышда ду кусок хлеб мебара. Ози ма маълумот метим дар бораи и скорск дора айҷа а 1 то 8. Масалан шумо агар 2 да 3 дамоне хеле камтарак сирх мекуна, 8 дамоне сып сирха ки хрустяши ба маза мекуна хлеба. Хлеби свеж я хрустяши кни ранги сухари аҷоибот ба маза мешавад. Так дора режими ки хлеба мемонӣ. Масалан агар ки хоҳӣ ки тамомо дастаточно барои шумо жаричид диимгиш атмена ҳай диимгиша меҷиқи атмена якмгиш барои хлеби ки обычный хлеб диимгиш атмена сеимгиш чияй хлеби замороженный. Масалан ягом хлеба ягом чира шумо ай морозильник мегирен ях дора сеимгиша меҷиқен барои ки сеимгиш разморозид мекуна. Беҳтарин чизай вақте ки шумо хлеба мондед ира охир мебарен амхе мемоненша у худаш меқапа хлеба дырын мебара. Баъд ки тамом атменара ки ҷиқиден автоматически боло мебиёя. Тарзи масалан истифода бариша ман фаҳмондум. Барои ки рама пешакӣ хондум. Ана ма и бегаҳ мерам иншоаллоҳ обязательно чӣ мегирам? Хлеб мегирам. Отдельно видеороликча тайёр мекунам. Результатша шумо додои после мекунам. Ана амиқа чиз бигем ҳозирашда бо чира ма шумо да нишонтим. Ҳозирашда ин амиқа чиз. Саволотон боша ма қати шумо савол ҷавоб мекунам. Амия браслетча я бор кунам. Қариб я ҳафта шид харидан ма. То видео накунам гуфтам намекунам ша. То видео накунам да дастам намекунам. Тилои 585. бо ма худам тоқаш када наметунам чи? Una. Сайда муборак шава, молодец, кор кади ошуд шава. Худма табрик кунам. Муҳаммад. Хайб хали қати кудако рӯзи дурозинам хали када мешине. Неки ма саҳар кати кудаком қати задания дорем. Саҳари ҳар семон ма Муҳаммад Мустафо намоз мехонем.
بعد намоз хондан ман қуръон мехонам ва ё китоб мехонам, китоби мактабшона. Баъди вай таблица умножениро Муҳаммад мехонам. Баъди вай переписка мекунен, айтори вайро бардор бекунен, айтори китоб. Ҳам хеле заданиё метиҳем. ҳоли як ҳафта телефона запрет кардагим шуна, барое ки ҳамин режимда омӯхта шаванд. Баъд телефона ягон соат метиҳем. Лекин дар Тоҷикистон озодӣ бо телефон дар дастшон буд. Иҷо омадам, телефонашона гирифтам. чи хол кимчи апа ростай, ака ҳамифа берлик навистай. ин саволда ҷавоб додем. эфир сахранид мешавад, шумо метонед тамошо кунед. Так, ин фараҳноз ҳолям примуш ҳасташ, чиз тақсим накарда, шишта ҷангу ҷанҷол карда. раҳмати калон. салом апа, агар дар компания дохил шавам пособия отменид намешавад? Не, апай ман пособия мегирам 60,000 рубл. дар пособия компания ягон дахолатмандӣ надорад. барое ки шахсоне ки дар Россия зиндагӣ мекунен, шумо метонед ки документона дар Тоҷикистон кунен, ё ки қатъи шавҳартон, ё қатъи апатон, ё қатъи модаратон, ё қатъи акатон шартнома мебанден, бизнес ба номи ваё мешавад, шумо метонед пула гирен. ё ки Тоҷикистон меред, ба номи худтон чиста бизнеса ба номи худтон мекунен, дар Тоҷикистон пултон гузаштан мегирад, ай Россия пособиятона гирифтан мегиред. ҳама роҳаш ҳаст. апаҷон, так, нафаҳмидам. апа марам ёрдам кунен, марҳамат бинависен. салом холаи Саида, фарзандот хубанд? раҳмати калон. апа амиҷа чи Аҳмада чор никн? И Аҳмад охи занакфел боша, мо чӣ корш кунем? ина чор нишкадам. Так, салом алейкум, салом алейкум. алейкум салом. апай Саида сӯзем, фарзанда сӯзанд, раҳмати калон. апаҷон хело мехоҳам кор кардан, аммо дилам гашт дорад. илтимос бигӯед, дар ҳақиқат ҳаром аст ё ҳалол? компанияи Фаберлика дар ҳамин конференсияи ма, пеши конференсияи ма, ай Қазоқистон домулои калон овардан, полни экскурсияш кардан. Фаберлик ба якумаш маҳсулоти хурданӣ ки хеле продуктае ки бигем ки мехӯрӣ, ӯ хеле надорад ки мо бигем ки ой бояд ки анализ кунем. Фаберлик ҳамаш маҳсулотош масалан моиши, одеждам, хеле чизо дорад. Кетчуп дорад, макарон дошт, тамом шид. И хелиё дорад. И хелиёш ку бигем ки ягон ҷои ҳаромишам надорад. бовар кунед, бисёри одамо дар фабрикаи арақбурорӣ кор кардестиянд, зиндагишона пеш бировардестиянд. Лекин Фаберлик маҳсулотуш химически ҳамаш ҳалола, бе добавкаи ягон чизи ҳаром. вақте ки фабрика медроӣ, ҳама ҷошта эмблемаи бигем ки ин хеле плакатои калонда халял, дар продуксияҳош даже эмблемаи халял задагиай. як дуюмаш, шахсоне ки боварӣ надорен ё ки метарсен, ман ҳамиқа мегӯм шумода ки то он рӯзе ки шумо дар зиндагитон метарсен, ягон пешравӣ карда наметонен, ягон дигаргунӣ карда наметонен. шумо метарсен ки зиндагитона дигаргун кунен, шумо метарсен ки зиндагитонда пешравӣ кунен. баъзе шахсое ки вообще категорически противанд ва ё омӯхта шудагиянд, ба як ранг зиндагишона пеш бурданд, ба як орду рӯғану шакар зиндагӣ пеш мебаранд. охир зиндагиро мешавад ки кор кунӣ, гӯшт добавид кунӣ, шоколад добавид кунӣ, чизои мехостагӣ дилта добавид кунӣ. ба як орду рӯғану шакар, картошка зиндагӣ бигем ки як хел кати токая зиндагӣ мекунен. ҳамаш дар дасти худтона, ягон чашмбандӣ нест. телефона намефаҳмам бона кардагиам. мо телефона тарзи истифода бурданша, чӣ хел приложения скачат карданша, даромадану кор истифода бурданша, сайтҳо кати кор карданша, ҳамаша меомӯзонем. ягон ҷои баҳонагиш надоранд. шумо дар чӣ хали зиндагӣ маъқулай?
رحمتی کلان برای سخناتان. به حد سخنهای پرمضمون، سخنهای گپهای با معنی. باور کنین این خیلی را میشتن کنی. بعضی آدم ها ای بخیلیشون نمیدونن چی بنویسن. نویسته که کدامی نامی اکاونتش زندگی رود سیاه من رگیستراسیا کردم هیچی نفهموندی شیطان. آخی تا ما آدم کارا نفهمانم با یکمش رگیستراسیا نمیکنم. کدامی را که کارا میفهمانم اول رگیستراسیا میکنم. تا کارا نفهمانم رگیستراسیا نمیکنم. او تو بسواد باشی، تو نفهمیده باشی ای بیمه چی ده میجه. و تو خیال میکنی که رنگ سایده میشی در یه هفته، 2 هفته، در یه ماه. برای که بر رزولتات برویی شیطان تی یکی درآمدی شیطانی کردی هیچی را نفهمیدی. آدم یاد میگیره، شیطان یاد نمیگیره. بی صبر میشه، بی طاقت میشه و میفروشه که در یه روز 2 روز رنگ سایده پول کار کنه. امی زن باشی اگر مرگی تو بر این زن به امی سخنی نویستگید دیگه هیچی نمیگومد. خدا بزند به امی گپی نویستگید. نخو من قم مهنت کنم بفهمانم تو بخیزی بگوی ما هیچ را نفهمیدم تو یه شیطانی نوزم بیلا. ما همه رزولتات ما گاو زدم. تو یاد نگیری، تو بی صبر بشی، بی طاقت باشی، ایلیسی ما هیچی نمیبیویه دیگه. هیچی نمیبیویه. شما دای نمی گپای قبیح نویستنده عقلتان هست. خیلی ده میفهمین. کار ده تمام هیچی را نمیفهمین زورتان میویه. من بسیار فابرلیکا ای والبرز کس میکنم استفاده میبرم. والبرز ده نرخی کاتالوگای. چه مزونی که والبرز ده کمپانی خودش محصولات میمونه. شما نرخی کاتالوگ که چیزا کس میکنین ای والبرز. лучше хтона регистрация کنید در سایت فابرلیک і автоматически 20% скидка кати خریداری میکنین. روسیه اومده نپیسیده ها 3 روز شد اومدگیم. سلام علیکم. علیکم سلام. شما در گب نیست اپا جان. رحمت. سلام علیکم سایده گفتی گفت نفهمیدم گب تو نه. برو ایگجو میگیریم. شخصانی که در تاجیکستانن فقط ای پونک ویده چی فابرلیک میگیرن بروی کمپانی فابرلیک. شخصانی که در روسیه هن میشوه کوریرس که دستافکا کنی تا خونه میشوه تا پونک ویده چی گیری میشوه طریق پوچت زکاس کنی طریق پیتیورشکا پستامات ای اوجا زکاس کنی. در روسیه возможностش بسیارتره چیم تاجیکستان. شخصانی تاجیکستان در زندگی میکنن فقط ای پونک ویده چی فابرلیک بروشون دسترس میکنن. ای روسیه باشه همه ای روش هسته. اهمیت نتین اپا جان. رحمت. سایده بانو شما بهترینین. так سوالی ما ده جواب ندادین. ندیدم سلامتونه. السلام علیکم سازین اپا جان. گپ های با بیمانی را اهمیت ندهین. الله خودش هدایت چون کنم. ما را فهموندین رگیستراسیا کردین. ما لیچنا چیز لیچنی объем کتی کار کدیستم. چین رزق روزیم با صبر کار کنین. ماشاءالله بهترین. خداوند الهی نم پارتنری فابرلیک شوین. رحمتی کلان برای گلها.
سلام علیکم. علیکم سلام. بیزنس گفته چی رو میفهمی؟ بیزنس گفته چی رو میفهمی باید شنیسته. تماشابینان عزیز، در اینجا افیر مون جنبست میکنم. وقتی دخترک ما بیرون بردن انشالله با ویدیوهای گراندیوزنی، با ویدیوهای تاجیکستان همه آیسته آیسته منتاج میکنم، در کانال میمونم تماشا کنین. بسیار ویدیو کردگیم لیکن نماندم در یوتیوب. برای یوتیوب ویدیوهای بسیار کردگیم. یوتیوب دستگیری کنین. شخصانی که پادپیساتسا کردگی نیستین پادپیساتسا کنین. لایک های خودتون دریغ ندارین. رحمت که با ما هستید. رقم های واتساپم تنها واتساپ خواهش میکنم زنگ نزنین. تنها واتساپ قطعی کار میکنم. در یکم کامنتاری ذکر ریپیت میکنم. در واتساپم بنویسین برای کار میفهمانم تونه بروزگی ختون رجیستراسیتون میکنم. همه نوزکی های کار برای شما را میاموزونم. رحمت که تا آخر نوار با ما بودید. رحمت که ما را دستگیری میکنید تا ویدیوهای آینده. خداوند نگهبانتون. برای همه دخترکایی که در کاتالوگ گذشته زوانیا برآمدن همش می تبریک میکنم. دخترکایی که عینی حال در کار درآمدگیم برای شما پیشروی خواهانم. خداوند همه شما را میلیونی رایف برلی کنه، موفقتون کنه. هر کجای هستین این نظر چشمش دور نگردانه. خداوند همه بی فرزندا را صاحب فرزند کنه، بی خانه ها را صاحب خانه کنه، بی بچه ها را صاحب بچه کنه، بی دختر را صاحب دختر کنه. بیماری های ما در خداوند شفای کامل عطا کنه. همه مردگی های ما را خداوند رحمت و مغفرت کنه. بگیم که همه کسا دست به دعا می برداریم. هر کجایی که هستیم خداوند از پناه اسمت خودش، از نظر نگاه خودش ما را دور نکنه. هر کجایی که هستیم از هر بلا و آفت های زمین آسمانی در پناه خودش نگهبان باشه و همه وقت و همیشه مهر و محبت اسلام در دل همه ما یک چراغ باشه که اصلا خاموش نشه و همه ما را برای راست هدایت کنه. فرزندای ما را، خدی ما را خداوند همیشه نگهبان باشه تا نوارهای آینده. خداوند نگهبانتان.